Assalomu alaykum bardaru подписчикои канали главни мо шумо тоб мошино ҳама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошед. Бардаро мисли вақта дар мошин бозор қарор дорем. Имрӯз якшанбе 5 октябр. Бардаро гарени нарх наво гарени ҳафта мошин бисёр дуромад не ки гарени қимат стараца кардем навори зур кардем барои шумо ки мошинои нархҳои дастрас арзон арзанда то охири бозор аҷдад кардем ки нарх навои мошин бифурӯяд ки мо арзонтар сиёнка кунем пешкаш мекунем. Бисёри мардум бисёри подписчикҳо шоҳиди зиндаанд ки наёфтам бисёр мошини арзон мехапане бардата айгиҷо сиёнка мекунем мошинро арзон айму сайтҳо хай советчон мерем мебинем баъзе мошина бардаро масадха чикор мекунем шумо фақат лайкҳоро бизанед ба хотири додарактон подписатсия кунед зангулачаи канала дафсе монед кадомеда чӣ намуди мошин маҳфулай бинависед дар комментар насиб боша ҳафтаи дига омада ба навор мегирем. Баъд баъзе бардаро комментарий да бисёр менависен хеле бардаро мо ҳам старатса мекунем ҳамун мошини мехостагӣ та букоем биёбем фақат мо ҷидат мекунем чӣ ба ҳамун мошини мехостагӣ та зурша нархи дастаст ва арзон арзандаша монем. ба ҳамин хотир гапа зиёд намекунем. ҳазор раҳмат ба диққататон. зинда ва сарбаланд бошен ки ҷойда боше набоше обод бошен. рафтем навора то охира тамошо мекунем. лайкҳоро дастгириҳоро фаромӯш намекунем. марҳамат бардаро Opel Caravan соч 95 95 сол ака бениояд айсар жудат шудашум 35-36 ҳазор фиста буд гарӣ чӣ кардем савдо ки накарда ина марҳамат арзонтар мемонем. 95 сол свеч бутулка танаш краска талаб неси тарафш марҳамат як олати тараш мебинем ки як олати багаж мебинем ки шохош кафидагӣ дора ё надора. бизане лайкора бардаро марҳамат ацеко дидем бардаро инами шохошона дидем чӣ хеле мекафа яка бор кадаги кафидагӣ инам ҷорам даже тайёр кардагӣ ша сами главни бо иниҷоша не ки ҷош зур да кафидагӣ нест шохош кафидагӣ дора бардаро танай мошиниш не ки зура ира ба фикрам ки бе реклама марам уже мехаран ша уже ман нархша пас кардам дарои қафо ручной ҳолати салон потолок сиёҳ барои ки яка 33 000 ам хеле қиматтар гуфте сабад старатса кардем гарич кардем арзон мондем уже мардум часпидан да дромадисе ба хотири подписчикои ман оли бо 30 000 ам мемонуша бо арзон мемонуша марҳамат ҳолати фартуки пеш чашкои пеш кафидагӣ нест хулас нақш боша бардаро 29 000 камакак боз муомила меша рақамо табугу ака 04 00 6199 марҳамат рақамо зери навордаи занг занед дар тамос бирем унуш бо 16 000 сомон дай ҳар ҷая одаме бардаро алоқа да бирем. марҳамат бардаро боз як сечкачаи объёмни комплектатсия элегаз мошин камон беш кор дора капот бампер мисол краска мешавад ки нархи даст аст ҳамир меличош общий расход бигирем ба фикрами бардаро як 1000-2000 сомон зиёд расход надора комплектатсия зато элеганза соч 98 воҳ 2000 умай е бача соч 2000 да чид мефурад дига шери нар марҳамат ҳолати қафош дачик ана бампер уйну мешава бои ё хай калқатяй атсекои қафош нозада бардаро як ҳолати тағораша мебинем тағораш не ки зур да бардаро просто моика кадаги нест бо чашкошам барид нест бардаро омадаем бардоштем хап да миқати хулас ҳаму як капот я бампер сухтаи дафтои барои ами дарои қафо электропакет марҳамат салонуш хушруак не ки бардаро чиқолакҳои зур доштад марҳамат ҳолати обшивко круиз контрол коробка механик 4 электропакет монитори андроид кондиционердор е бача зур да на самом деле не ки зур да биё капоча кишо бардаро срочни мемонемуш успет кунем биёен ай пеш муомила кунем харидорӣ кунем. дидем бардор бампери пеш қати капот сухтага ҳолати фартуки пешам нозада то чизош ҷошдай чашкои пеш варид нест мотор 1.8 усбе нарх боша чанд сомонем тағоиҷон 57 000 сомон боз муомила мешавад кадом успет куна оша фақат лайкора бизанем подписатсия кунед биё рақамо табугу ака 985 99 92 02 марҳамат 92 02 марҳамат рақамо зери наводай занг зани алоқа да бирем. марҳамат бардаро боз як мошинчаи навати Opel Zafira B сол чанд ака 2006 сол бардаро хулас дискачо дискабалон ягла хила марҳамат ҳолати қафош бампери қафо датчик партроника марҳамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем дарои қафо ручной марҳамат салон латасаме булош клёнкои чотки кашида
در پیش الکترا رگروفکا و کوی коробка механик гап хабар бё капочак шоака марамат ҳолати фартуки пеш нозада объем мотор диди прасои бардаро мақсад ёрмен чишон себ мешаванд ғам наметам мотори зурам нарш боша 60000 сомон боз муомила мешава рақамо табгу 201 00 марама рақамо зер навуда зангзани алоқа дабред бардаро аз шумо эҳтиромна хоҳиш мекунам баъд аз соат 8 илтимос занг назанем рӯзда занг бизанем бардаро марамат бардаро чӣ хеле ки бисёри бардаро подписчико хоҳиш мекунам сечка бисёр ба навор бигина марҳамат сечкачаи зури зур автомат объем мотор дай объем мотор д автомат соли 1990 комплектация элеганс дискачом элеганс 4 бална киши нав яглая хила марамат ҳолати қафош марамат ҳолати тараф як ҳолати багаж мебинем бардаро марамат отсекои қафош чашко варид нест чашкои парарам варид нест тағорои параш бад нест бардаро марамаз як ҳолати салонш мебинем бардаро дарои қафо электропакет мебел салонш боша светли докторский вариант ай бардаро марамат ҳолати обшивко круиз контрол шток прибош колсадор коробка автомат 4 дар электро бакаоё қачак томайтафонои заводскои хиш асер блокировка дар поликои хушру дошта бё капочак шоҷи объем мотор д бардаро ҳолати фартуки пеш нозада бардаро то пластмассои радноӣ ҷӯшида чашко варид нест бахша каҷоноя тараф истен нақш боша бардаро 79000 сомон боз муомила мешава бё рақамо табгу 900 29 34 марама рақамо зер наводаи зани алоқа дабрӯ марамат бардаро опел ашка амивател фар солош ана 2007 дта як бора мепартонтон иш 2007 иш 2008 иниш варианти шведския бар дар 2007 иш боша бардаро варианти шведския у худаш ҳамун европа хчай бардаро марамат амивател фар дискачои опси дошта 4 балон нав ягла хела бардаро марамат ҳолати тараф мошино хай тоза бардаро на ҳолатои қафоошона десен чӣ хушран дискачои размери 17 хати марамат як ҳолати тараф мебинем дарои қафо ручной салонш топ тоза панорама дорад дем бардаро панорамаш чанқа калонай иш панорама дорай бардаро гарани зуршай вариант д дари пеш электро д тарафа мотор круиз контрол коробка боша механик кондиционердор бардаро бё капо чой какао марамат як ҳолати моторшона мебинем капоти уш ҳамуи кадам биги объем мотор 1.6 беванус бидаем прастоиш бидаем марамат ҳолати фартуям прастоиш бонқа прастои хубе хулас ана иш варид ягон ҷо фукшно зада тоза бардаро ишам 2007 солай бамперои пеш амивател фар иш ана сборкаи европа хчай бардаро германия яъне марамат ҳолати тараф бои хеле шохакдор доштаи мақсад барои борборкунӣ дарои қафоручной марамат ҳолати салон потолокш тоза д дар пеш электро д тарафа мултирул коробка боша механик остае оста хайрат кама яка марамат объем мотори иш зурбда 1.8 қаврға марамат ҳолати фартуки пеш чашко варид нест пушака капоча усбе нархоша чанс мимонем ака ҳардуш бардаро 76000 сомонӣ боз муомила мешава бё рақамо табгу 906 990 600 марама рақамо зер наводаи занг зани алоқа дабрӯед